ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо анави дукони либосҳои туркиро нишон диҳам. Аз бозори Корбон, тарафи Пажарка, 10 дарвоза, 1 ряд, 191 контейнер. 10 дарвоза, 191 контейнер. 92 192 контейнер жемпирои туркӣ ҳаст. Балшмеркаян чандян ино дарози хушрӯ 850 сомон. Эра бинед 850 сомонӣ буда. Безрукавкотон чи? Ана ин намуд безрукавко бошад 400 сомонӣ. На нигоҳ кунед. Беҳад баёи хушрӯ иҷада балшмерка жемпиро низ омадагӣ ҳаст. 600 сомона. Ино 600 сомонӣ будиян. Ина балшмерка хушрӯ некем симдоро ҳаста, инчунин бесимош ҳаст, аз бо бесимошам нишон метим. Иноем ҳамин 600 сомона поёнда. Иношам ҳамин нарх? Ино 500 сомона. Инам 500? 500, ино розо 600. Ана ино кӯтоҳтар. Ино кӯтоҳтарако. Дидед? 500 сомон, ана ин дарозтарак 600 сомон, дарозиш 850 сомон. Дариҷа ана безрукавкош аста бесим, ино 400 сомонӣ. Диде? Кашмировый бори Туркия? Бори Пекин ино. Борои Пекин. Ина бинед. Борои Пекин. Хулоса, намхе. Анам дарозое ки саршавии видеода буд, Туркия намуно будиян. Ин намудое ки ҳозир мебинед, ино пекински будиян.